Ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷикстрой. Бозори Кушониён даем. Бахши зиёд хеле шид видео напартем. Ремонто коромон ҳамҷа рафтестай. Гуфтем дарора сиёнка кунем, барои шумо партем. Ина дарои Россияй. Ина ёш МДФ ан 1400 сомон. Шишадорош 1600 сом, 1700 сом. Окей. Ина бародаро тамошо кунем. Чуиш қиматай, чуи тозаш қиматай. Ина я намуд чуи тоза астай. Иш қиматтарай. Ё 2000 боло. Баъд ина ёш астай 1050 сомон. Ина охир. Ишам МДФ. МДФ фанер меша, масад ламинат бурида. Ина бародаро МДФ 1500, 1400, 1600, шишадорош 1700. бародаро дастгирӣ кардани канал ҳаётон набуроем. Дастгирӣ кунем, мо шумо миннатдор мешем. иншаалло да ҳақтон дуо мекунем. тамошои хуб. МДФ ин даро 1400 дарои базер будай. МДФ. ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷикстрой. бародаро, аз шумо аввалан ҳамаи шумо бахшиши зиёд, узри зиёд мепурсам. хеле шид видео нафирдестем. сабаби ҳамин бародаро кучондани Султони Кабир, ҳамин объектҳомон ҳамаш бозори Кушониён даширагай. мардуми Султони Кабир осиёро ҳамара бозори Кушониён овардаган. бародаро хеле бозори калонай, тамоми намуди чиза ҳастай. бародаро, иншаалло видеои квартира нав ба нав мешава. иҷа чия бугум? иҷа дар ҳамин газаблок чи нест? ин газаблок як донаш 8.5 сум шуда, қиматтар шуда, даҳакай. тахтарам беҳад қимат. тахта 210 20 ба 4.5 гирифтем. 20 ба 4.5 210. 180 200 сум. 50 кай тозаи 15 кай. бародаро боқӣ дар амони аллоҳ, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. дастгирӣ кунед, иншаалло видеои нав мепартем. худо насиб карда боша.